салому дуруд ба мухлисони бошгоҳи барселона ва канали барсатиҷӣ. шаби гузашта барса дар даври чорякниҳои лигаи аврупо бозии нахустини худро дар меҳмонӣ бар зидди дастаи айнтрахт барпо кард. Имрӯз мо дар бораи бозӣ пурра бароятон маълумот медиҳем. дӯстон, имрӯз лигаи қаҳрамонои осиё аввалин бозиҳои худро баргузор менамояд ва як-якбора истиқлол бо дастаи рақобат мебандад ки дар он ҷо Хамес Родригес ҳунарнамоӣ дорад. Ин клуби Ал-Райян мебошад. Оё дастаи маркази душанбе метавонад ғолиб барояд? Тамошои ин бозиро бо 1х метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳайати асосиро Хави чунин интихоб намуд. Дарвозабон Тер Штеген, муҳофизатгарон Жорди Алба, Эрик Гарсия, Жерар Пике, Роналд Араухо, нимуҳофизатгарон Гави, Бускетс, Педри, ҳамлагарон Ферран Торрес, Абамеянг, Адама Траоре. Дар оғози бозӣ аллакай ҷонибҳо ҳуҷумҳои пайдарпай ба ҳамдигар иҷро мекарданд. Ферран Торрес аз хатти ҷаримагоҳ зарба зада фурсати хуби гол заданро истифода карда натавонист ва дарвозабони Айнтрахт трап-тӯбро ба зарбаи кунҷӣ равон кард. Баъдан Линстрем аз масофаи 5 метр зарбаи дақиқ зада натавонист ва тӯб ба гави бархӯрда ба зарбаи кунҷӣ рафт. 2-3 дақиқа баъд аз ин бозам Линстрем аз канори рости хатти дифоъи Барселона ба ҳуҷум гузашта ба Соу, ки дар мавқеи олӣ қарор дошт, партоф кард, вале зарбаи ӯ дуртар аз дарвоза равон шуд. Бозам ҳуҷуми навбатии Айнтрахт дер давом накард. Гави паси олии бозингари Айнтрахтро ба зарбаи кунҷӣ равон кард ва баъди иҷрои зарбаи кунҷӣ Тер Штеген Барсаро наҷот дод. Дар дақиқаи 16 Абамеянг аз имконияти гол задан истифода набурд. Барселона кӯшиш мекард ки мавқеъ ба мавқеъ ҳамла намояд, вале Айнтрахт пурра аз удаи дифоъи худ баромада ба аксулҳуҷумҳо мегузашт. Барселона таоман аз удаи идора кардани тӯб намебаромад, ки ин барои каталониҳо ғайриинтизор буд. Серхио Бускетс қоидаи бозиро вайрон кард ва довар пеналти таъин намуд, вале баъди дидан аз системаи ВАР қарори худро иваз кард. Тамоми бозӣ футболбозони Айнтрахт бо як ҷуръати баланд бар зидди Барселона бозӣ карда ҳамла мекарданд, вале қисми аввали бозӣ мусовӣ 0-0 хотима ёфт. Барселона дар қисми аввал таоман ба худ монанд набуд. Омори зарбаҳо ҷониби дарвоза 9-2 ба фоидаи Айнтрахт дар қисми аввал, ки ин таоман ба сатҳи Барселона рост намеояд. Тактикаи нодуруст интихоб кардани Хави боиси чунин бозии Барселона гардид. Эҳтимолан футболбозон балки сармураббӣ Айнтрахтро ба назар нагирифт. ҷои Араухо канори рост нест, беҳтараш ҳамон Гарсияро дар канори рост мемонду Араухо муҳофизатгари марказӣ мегардид. Баъди қисми аввал худ ба худ фикр кардам, ки агар дар қисми дуюм Хави Дембеле ва Френки де Йонгро ворди майдон насозад, мағлуб мешавем. Танҳо ин ду нафар метавонанд дар ин бозӣ натиҷа диҳанд, зеро Барселона ақаллан аз ӯҳдаи дуруст идора кардани тӯб набаромада дам ба дам ба аксулҳуҷуми Айнтрахт дучор мешуд. Ягона футболбозе, ки тамоми хатти муҳофизаи Барселонаро бар дӯши худ гирифт, Роналд Араухо аст. Танҳо Араухоро дар қисми аввал қайд карда метавонем. Дар оғози қисми дуюм аллакай футболбозони ҷуръатманди Айнтрахт ҳисоби бозиро кушоданд. Баъди иҷрои зарбаи кунҷӣ бозингарони Барса тӯбро дур карданд, вале соҳиби тӯб футболбози Айнтрахт Кнауф шуда зарбаи бераҳмона зад ва Тер Штегенро оҷиз монд. Аз чунин зарбаи Кнауф фақат уф гуфта мешаваду халос. Баъдан Линстрем аз масофаи 10-11 метр зарбаи хатарнокашро болотар аз дарвоза равон кард. Дар дақиқаи 62 Хави Адама Траоре ва Гавиро аз майдон бароварда ба ҷояшон Усман Дембеле ва Френки де Йонгро ворид кард. 4 дақиқа баъди вориди майдон шудан Дембеле ва Френки кори худро карданд. Усмон ба Де Йонг пас дод ва Френки бошад ду мартиба паси деворӣ бо Ферран Торрес иҷро намуда ӯро ба мавқеъ зарба задан баровард ва ин дафъа Торрес кафтару зох шикор накард ва зарбааш дақиқ вориди дарвозаи трап гардид. Мезбонон бояд аз имкониятҳои худ дуруст истифода мекарданд, ҳангоме ки Барселона ба худ монанд набуд. Акнун баъди ворид шудани Френки де Йонг ва Усман Дембеле бозии Каталония таоман ранги дигар гирифт. Дар дақиқаи 79 футболбози Айнтрахт тута баъди гирифтани корти дуюми зард бо корти сурх аз майдон ронда шуд ва ин бартарияти Барселонаро нисбат ба рақиб хеле зиёд кард. Барселона пурра тӯбро таҳти идораи худ қарор дада футболбозони Айнтрахтро намегузошт ки ҳатто аз нимаи майдони худ берун ояд, вале ҳуҷумҳои зиёди Каталония ё бо зарбаи кунҷӣ анҷом ёфтанд ё тӯбро Айнтрахт берун мекард. Бо ҳамин қисми дуюми бозӣ низ ба анҷом расид ва ҳисоб бетағйир монд.
пеш аз бозӣ ман омори бозиҳои Айнтрахтро омӯхта махсусан қайд карда будам ки Айнтрахт дар майдони худ мусовӣ зиёд мекунад ва дар 4 бозии охираш бештар аз 1 гол зада наметавонад, вале Хави ба суханони ман гӯш накард ва интригаро то бозии ҷавобӣ кашонд. Ин дафъа дастаи Айнтрахт аз ҳама ҷиҳат беҳтар аз Барселона буд ва агар аз имкониятҳои худ истифода мекард, Барселона ҳатман мағлуб мешуд. ҳатто бештар аз 15 дақиқа Барселона як бозингар зиёдтар аз Айнтрахт дошт, вале ин ҳам ба Катониё барои шикаст додани рақиб кӯмак накард. баъди бозӣ худи Хави иқрор шуд ки Барселона бар зидди аксулуҷумҳои Айнтрахт оҷизу ночор буд ва толеб баландӣ кард ки бозӣ мусовӣ анҷом ёфт. онҳое ки Френки де Йонгро танқид мекарданд бояд мушоҳида карда бошанд ки набудани ӯ дар ҳайат чӣ гуна ба назар мерасад. маҳз ворид шудани Френки Барселонаро аз мағлубият наҷот дод. умедворем ки Хави бозии имшабаро хуб таҳлил намуда дар бозии ҷавобии Айнтрахтро торумор месӯзад. шумо доири бозӣ чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.